ассалому алайкум тамошобинони азиз. имрӯз дар бораи яке аз новинкаҳои ширкати атомӣ яблочный фенол барои шумо маълумот медиҳам. вақте ки мо диета мекунем, бояд аввал як пачка хемохем истифода барем барои организми моро тоза кардан, аз инфексияҳо хунро тоза кардан, лимфаро бояд тоза кунем. яблочный фенол дар дохили ҳамин қутӣ 28 дона аст, яъне курси як моҳа як курс 15 грамм аст дар ана ҳамин стик. ҳар рӯз яктогӣ баъди истеъмоли хӯрок аз ҳамин бояд мо истеъмол кунем. барои ин ба мо чай пуэр лозим аст ва ана ҳамин яблочный фенол. яблочный фенол барои организми мо чӣ фоида дорад? Якум, улучшается состояние кожи, ҳолати пӯст хуб мешавад. баъдан регулируется уровень сахара в крови, яъне ки қанди хун танзим карда мешавад. Стимулируется выработка коллагена для поддержания молодости всего организма, яъне ки организми мо коллагени худро худаш тавлид мекунад ё ки истеҳсол мекунад. гӯем ҳолати мӯйҳоро, пӯстро, нохунҳоро хуб мекунад. барои заказ ба рақамҳои рӯи экран нависед. марҳамат, ба командаи мо пайваст шавед.